وابسته و مسئله کارخانه واحد دولتی شرکت آلومینی توجیه. ҳадаф аз табдили ширкати алюминии тоҷик талко ба ҷамъияти саҳомӣ ҷалби сармояи мустақим ба ин корхона мебошад. Ин нукта рӯзи 11 феврал ҳини як нишасти хабарӣ дар душанбе аз забони Фаррух Ҳамрализода, раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Тоҷикистон садо дод. 31 июли соли 2019 корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик ба ҷамъияти саҳомӣ бо 100% давлатӣ табдил дода шуд. ин боз як бор мақсади асосӣ барои ҷалби сармояи мустақим бе кафолати давлатӣ, яъне ки бе гаронӣ ба бюҷаи давлатӣ. моҳи ноябри соли 2019 корхонаи талко ба ҷамъияти кушодаи саҳомӣ бо 100% саҳми давлатӣ табдил ёфт. Фаррух Ҳамрализода табдили корхонаҳои давлатиро ба саҳомӣ яке аз роҳҳои таъмини шафофияти корхонаҳо номид. Талко истеҳсолкунандаи асосии алюминиум дар Тоҷикистон дар 10 солаи ахир тавлиди маҳсулотро коҳиш дод. Агар дар соли 2007 корхона 421,5 ҳазор тонна алюминиум истеҳсол карда бошад, пас дар соли 2009 бино ба маълумоти худи талко ин миқдор 118 тоннаро дар бар гирифт, ки 4 баробар нисбат ба нишондиҳандаҳои соли 2007 камтар аст. Дар талко поин рафтани истеҳсолотро ба шароити марбут медоданд, ки аз ширкат вобаста нест. Соли 2009 Тоҷикистон дар қонун дар бораи хусусигардонӣ талко, роғун ва НБО Норакро моликияти миллӣ эълон карда фурӯши онҳоро манъ карда буд. Аммо дар поёни соли 2019 бо пешниҳоди мақомот ин маҳдудият дубора бекор шуд. масъулони талко иддао доранд, ки бекор кардани ин меъёри қонун ба маъное нест, ки ин корхонаи давлатӣ фурӯхта шавад, вале маълум нест дар сурате ки ҳукумат нияти фурӯхтани талкоро надорад, чаро меъёри манъи хусусигардонии онро бекор кард.